салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтаракон, навори имрӯза ҳаст анами намуд материалҳои бархати королевский, дубайский, якмисор духтаро металлик гӯё ки вайдор омаде. Украшение дори яъне чандта расветка дора. Аз ман расветкаоша нишон метиҳам духтаро. Доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистон. Духтаракон, ёда ма гарантия метиҳам бархатошон тозан ягон чи намешаванд. Шӯенам мешӯем духтаро, ягон чи намешавад. Натон чи хеле бархатора хмонам дар гармиё мешӯем. Датана серамно оби бадан катӣ намехоҳем. Бо ҳар як пуштагимонам ки нашем дар чанқа як бор мешем. Ёра ма гарантия метиҳам мешӯем духтаро, ягон чи намешад. Бархатои металлик духтаро. Нархошон духтаро 900 сомонӣ, 3 метрш 900 сомон. Нархи донашай обтон гирем бояд чи арзон мекунем. Ҳоз дигар расветкаошам нишон метиҳем. Ина духтарои хушрӯи ман расветкаҳош фиолетови дорад, сабзи закия дорад духтаро, малина бони хеле фиолетови рӯшан дорад, талхабарг, бардови, бирӯза, кабути осмонӣ, кабути электрик, бони хеле сирхи анорӣ. Диден расветкаҳош беҳади бад бисёр бо ҳамдига фасонак. Духтаракон нигоҳ кунед, бони намуд аҷоибот фасон бархатои королевский лавдомани гулдор омадагиай. Диден ҳама расветкаош ҳаст духтарои хушрӯи ман. Баъд ё тоза якмисорчай духтаро нигоҳ кунед чи хеле гулои хушрӯ дорад. Нархошон духтарои хушрӯи ман 800 сомонӣ. Нархи металлико духтаро қариб металлико 900, ино 800 сомонӣ. Ина расветкаош чизе диден духтаро, наличи дорем. Доставка кати кор мекунем духтаро, ё фақат доставка мешаванд. Диден чи хеле хушрӯ. Лавдоман барои арӯсако. Туёрам уже наздики пеш аз Рамазон туй бисёр мешад. Анами духтаро ҳар зам хеле материалҳо қиматӣ навор кунем меган. Мувофиқи талаби шумо. Фақат доставка кати кор мекунем духтаро, интернет магазин ҳастем. духтарако ман чизгара бо яке дар чашм хурд дидам. Тигри металлико будай духтаро. Инош не хали ранги бигем мрамор бори на, ино бой не хали вайш. Тигровкаш карочи. Ишам хушрӯ диден расветкошам. Сирхи рӯшан дора, фиолетови дорад, малина, талхабар, кабути осмонӣ, сиёҳ, бардови. Расветкаошам хушрӯ духтаро. Иношам ҳамчунин нархошон 900 сомонӣ. духтарако, бархатои королевский тоза якум сорт. Шумо ҳар рӯза ҳар шаб мепурсен. Ина духтаро расветкаошон кадом меш махқулай духтарои хушрӯи ман. Оригинала 600 сомонай. ҳози бе оригиналшам шумо дар нишон метиҳам. инҷо чизе мебинед ё оригиналам духтаро. 600 сомонӣ, 3 метрш. Коричневый цвет ҳозир заказ дорам мегирам. Диден иам аҷоиб хушрӯ. Хулос расветкаҳо бисёрай. Ина махқулитон скриншот кунем WhatsApp да партои духтаро. Заказтон мегирем, доставка мекунем. Ина духтаро хитой ё вообще хай бо качествош фарқ мекуна. 530 сомонӣ. Диден оригинал нест, ина закет цветчам ҳаст. Хулас хушрӯ фарқ мекуна. Нигоҳ кунед духтаро. Пати ира бинед, пати не ира бинед. И оригинал айҷада. Ина худаш уже ба як нигоҳ материал маълумай. Тозаш дигар хелай вообще, иш вообще дигар хелай. Айн ҳама расветкаи 530 сомонӣ хитоиёш. Оригинало духтаро 600 сомонӣ.